асилкани 24 сола парастори як беморхона дар қирғизистон аст. ӯро ки ҳомиладор аст чанде пеш бинобар хатари аз даст додани тифл дар шифохона бистарӣ карданд. дар рӯз пеш дар беморхонаи миллии Бишкек ҳамсари як бемор ба вай ҳамла кард. ман аз ӯ хоҳиш кардам ки аз ҳуҷра барояд. вазифаи худро иҷро кардам. вале ӯ якбора ба ман ҳамла кард. аз мӯи сарам кашида чанд бор ба девор зад. асилкан дар ҳафтаи 15-уми ҳомиладорӣ аст. наздиконаш мехоҳанд корро бас кунад. шавҳарам мехоҳад ки аз кор биравам. ман мехоҳам занеро ки маро латукуб кард ба ҷавобгарӣ бикашанд. дарди сар ва шикамам то ҳол ҳаст. баъд аз ин ҳодиса маро дар зоишгоҳ бистарӣ карданд, зеро хатари аз даст додани тифл ба миён омад. баъди шикояти парастор милисаҳо ҳамлагаро бозпурсӣ карда ҷавоб доданд. иттиҳодияи парасторони қирғизистон ба кумитаи амният муроҷиат кард ва ин бор занро бо гумони авбошӣ боздошт ва ҳабс карданд. ҷазо ба ҳамлагар парасторону табибонро дар ҳайрат гузошт, чун дар гузашта касеро барои чунин рафтор ҷазо надода буданд. вақте бори аввал маро заданд рӯҳафтода шудам. пушаймон шудам ки ин соҳаро интихоб кардам. жаркинои Талайбековаи 29 сола табиби ёрии таъҷилӣ дар беморхонаи миллӣ аст. 2 моҳ пеш ҳангоми навбатдорӣ ба ӯ ҳамла карданд. он шаб духтареро бо табиб баланд оварда буданд. бо мошини ёрии таъҷилӣ оварданд. ӯро 4 нафар, модар, хоҳараш ки маро зад ва 2 мард ҳамроҳӣ мекарданд. пас аз муоина ва кӯмаки аввалия табиб ба наздиконаш гуфт ки беморро ба шӯъбаи дигар баранд. аммо модар ва хоҳари бемор пофишорӣ карданд ки духтарро бистарӣ кунанд. ҳодиса бо ҷанҷол ва латукуби духтур анҷом ёфт. ӯ маро бо мушту лагат мезад, мӯямро канд. вақте мо ба милиса занг задем, вай гурехт. баъд аз як моҳ пулис парванда боз кард, аммо зуд онро бастанд. тамоми моҳ муфаттиш коре накард. ман назди сартабиб рафта хоҳиш кардам ки навори дурбинҳои назоратиро бидиҳад. ӯ рад кард. гуфт мо бояд хомӯш бимонем. ба гуфтаи иттифоқи касабаи табибони қирғизистон, афродеро ки пизишконро латукуб мекунанд аксаран беҷавобгарӣ мемонанд. баъзиди онҳо бо модди авбошӣ парванда боз мекунанд ва он ҳам на ҳамеша. гузашта аз ин аксаран милисаҳо баръакс ба худи пизишкони ҷабрдида фишор меоранд. моддаи авбошӣ норӯшан аст. вақте 2 нафар дар додгоҳ ҳозир мешавад, он ҷо ба назар гирифта намешавад ки ҷабрдида табиб аст ва ӯро 60 бемори дигар интизор асту бояд ба ҳама бирасад. пизишкони мо магар абар инсонанд, гуруснаву бечораанд. боз онҳоро латукубу таҳқир ва маҷбур мекунанд ки ба ҷои 6 кас кор кунад. барик табосова мегӯяд ҳамла ба табибон дар қирғизистон зиёд шудааст. аз миёни 10 бемор хашину бадхашм ҳастанд. аз ин рӯ таҳлилгарон аз парлумон хостанд ба кодекси ҷиноии қирғизистон як моддаи алоҳидаи барои латукуби пизишкон ворид шаваду ҳамлагаронро ҷазо бидиҳанд.